салом дӯстон, аз ин маҳсулотҳо як набори бениҳоят бомазза, сабук, камхарҷ ва тезтайёр омода мекунем. Хуб, рафтем. хуб, чӣ кор мо бояд кард? Дар аввал ҳар ди намуди пиёзро чанд қадр метавонем ҳамо қадар майда реза мекунем. Баъдан 2 қошуқ орд мегирем, 3 дуна тухма илова мекунем дар орд, 100-200 мг ширро низ приправое ки дорем ва намакро мечӯшем, ҳамаша хушрӯ мековем, баъдан дар авван бирён мекунем. Хуб, рафтем. Дӯстон, 2 қошуқ орд камай, чунки тунуки бад омад. Ман 3 қошуқ орди дига илова кардам, яъне 5 қошуқ орд айдаиҷа, 3 дуна тухм, 100 мг шир. Дӯстон, баъд аз илова кардан 2 дақиқа гузашт. хуб дӯстон, кори мо ба интиҳо расид. бовар кунед, бениҳоят осон будааст. 3 дуна тухм, 5 қошуқ орд, 100 мг шир ва ними пиёз. ҳар як тарафашро 2 дақиқа бирён кардам. аз ҳама муҳим ин маззааш аст ва мулоимиаш. бовар кунед, маззааш дар дараҷаи олист. ҳатман такрор кунед, бисанҷед, истеъмол кардан гиред. ҳаминро мехостам нишон додем. дар канали худо сарбаланд худобод бошед. хайр.